Ассалому алейкум бинандаҳои гиромӣ. нашри барномаи иттилоотии ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон бо хабарҳои дохил ва хориҷи кишвар манзуратон мекунем. имрӯз дар барнома натиҷаҳои мулоқоти президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон Рустами Эмомалӣ бо президенти Конфедератсияи футболи Осиё Шайх Салмон бин Иброҳим Ал-Халифа. ташаббусҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳалли мушкилоти глобалӣ ва ҳамовозии ҷомеаи ҷаҳонӣ аз иқдоми навбатӣ. марҳилаҳои гузаронидани ваксина дар Тоҷикистон ва ҳолати қаноатбахш. таҷрибаи самараноки кишоварзон дар истифодаи мақсадноки замин усулҳои нав натиҷа медиҳанд. шарҳи пурраи хабарҳо. имрӯз президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон ва Ассотсиатсияи футболи Осиёи марказӣ Рустами Эмомалӣ бо президенти Конфедератсияи футболи Осиё Шайх Салмон бин Иброҳим Ал-Халифа мулоқот намуданд. дар мулоқоти роҳбарони Федератсияи футболи Тоҷикистон ва Конфедератсияи футболи Осиё дурнамои ҳамкориҳои минбаъда бахусус рушди футбол дар Тоҷикистон ва ҳамчунин дар Осиёи марказӣ баррасӣ шуд. муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба Конфедератсияи футболи Осиё барои татбиқи як қатор лоиҳаҳо дар Тоҷикистон изҳори миннатдорӣ баён карда таъкид намуданд, ки Конфедератсияи футболи Осиё дар рушди футбол ҳам дар Тоҷикистон ва ҳам дар тамоми минтақаи Осиёи марказӣ нақши муҳим дорад. дар давраи хуруҷи бемории COVID-19 Тоҷикистон ба маркази футбол табдил ёфт ва дар солҳои охир мо ҳам таҳти сарпарастии Конфедератсияи футболи Осиё ва ҳам таҳти сарпарастии Ассотсиатсияи футболи Осиёи марказӣ як қатор мусобиқаҳоро бо муваффақият баргузор намудем. ҳамеша омодаем, ки ҳама гуна ташаббусҳои Конфедератсияи футболи Осиёро, ки ба рушди футбол дар минтақа нигаронида шуданд, дастгирӣ намоем, таъкид намуд президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ. Шайх Салмон бин Иброҳим Ал-Халифа дар навбати худ ба президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон барои истиқболи самимӣ ва ташаббусҳои ҳамаҷониба баҳри рушди футболи Осиё изҳори сипос намуд. ин аввалин сафари ман ба Тоҷикистон пас аз хуруҷи бемории COVID-19 аст ва мехоҳам ба шумо барои дастгирии ҳамаҷонибае, ки ба рушди футбол дар минтақа расонидаед, ташаккур гӯям. мо аз Федератсияи футболи Тоҷикистон, ки дар давраи хуруҷи бемории COVID-19 соли гузашта бозиҳои чаҳор гурӯҳи марҳилаи интихобии ҷоми Осиё 2022 байни дастаҳои занону ҷавононро мизбонӣ кард, миннатдорем. мо аз он шодем, ки новобаста аз хуруҷи бемории COVID-19 мусобиқаҳои Ассотсиатсияи футболи Осиёи марказӣ дар Душанбе баргузор мешаванд ва ҳамеша омодаем, ки дар ин самт шуморо дастгирӣ намоем. Конфедератсияи футболи Осиё аз муваффақиятҳое, ки Федератсияи футболи Тоҷикистон дар солҳои охир дар минтақаи Осиёи марказӣ ба даст овардааст, ифтихор мекунад. идомаи ахбор. дар доираи ташаббусҳои байналмилалии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон марбут ба масъалаҳои об ва иқлим дар шаҳри Душанбе аз 6 то 9 июни соли равон конфронси дуюми байналмилалии сатҳи баланд оид ба 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 дар назар аст. гузориши Бобокалон Амизода. аз 6 то 9 июн дар шаҳри Душанбе конфронси дуюми байналмилалии сатҳи баланд оид ба 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор соли 2018-2028 баргузор мегардад, ки дар он даҳо созмонҳои байналмилалию минтақавӣ ба Тоҷикистон ташриф меоранд. ташаббуси навбатии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор барои солҳои 2018-2028, ки аз ҷониби маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид қабул ва аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ ҳамчун дастовари навин дар сатҳи байналмилалӣ эътироф гардид. дар дораи ин 10 сола дар кишварҳои гуногуни ҷаҳон бо мақсади дастрасӣ пайдо кардан ба оби тозаи нӯшокӣ тадбирҳои зарурӣ андешида мешавад. ҷумҳурии Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ вобаста ба ҳифзи захираҳои обӣ ва нигоҳдории экосистемаҳо аз тағйирёбии иқлим иқдомҳои ҷиддиро рӯи даст гирифтааст ва чуноне ки ҳамагон медонанд, бо ташаббуси ҷумҳурии Тоҷикистон маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид 4 қатнома ҷиҳати татбиқи чорабиниҳои мушаххас дар сатҳи байналмилалӣ вобаста ба захираҳои об қабул намуд, ки дар сатҳи байналмилалӣ вобаста ба истифодабарӣ ва ҳифзи захираҳои об натиҷаҳои назаррас доштанд. ҳоло мо дар
арафаи татбиқи 10 солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 қарор дорем ки натиҷаи ин ташаббусҳо дар сатҳи байналмилалӣ натиҷаҳо доданд ва дар шаҳри душанбе конфронси байналмилалии сатҳи баланд вобаста ба натиҷагирӣ аз татбиқи 10 сола баргузор мегардад. дар маҷмӯъ баланд бардоштани самаранокии истифодаи об, кам кардани ифлосшавии захираҳои об, истифодаи такрории онҳо ва таҳияи технологияи нави тавлиди оби тоза дар миқёси саноатӣ аз ҷумлаи чунин масъалаҳо мебошанд. таҷрибаи андохташуда нишон медиҳад ки дар арсаи истифодаи захираи об якбора ба натиҷаи назаррас ноил шудан мушкил аст. дар ин замина баргузории конференсияи дуюми байналмилалии сатҳи баланд оид ба 10 солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор соли 2018-2028 метавонад дар ҳалли мушкилоти марбут ба об нақши муҳим дошта бошад. аз тарафи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар маҷлисҳои созмони милали муттаҳид якчанд ташаббусҳои муҳиме ки вобаста ба соҳаи захираҳои обӣ низ пешниҳод гардиданд. Ташаббусҳои пешвои миллат дар самти низ ҳифзи пиряхҳо низ дида мешавад ки сар карда аз соли 2009 то инҷониб якчанд маротиба дар конференсияҳои созмони милали муттаҳид вобаста ба ҳифзи пиряхҳо муҳимияти онҳо раванди таъсири тағйирёбии иқлим ба захираҳои обӣ низ якчанд маротиба дарҷ гардидааст ки ин сабаб гардид ки дар соли 2009 барномаи давлатӣ оид ба омӯзиш ва ҳифзи пиряхҳо низ таҳия гардид. сиёсати давлатии Тоҷикистон дар соҳаи истифодаи самараноки об айни замон ба ҳалли масъалаҳои мубрами иҷтимоиву иқтисодии минтақа низ нигаронда шудааст. вобаста ба ҳадаф ва вазифаҳои дар чаҳорчӯбаи 10 солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор соли 2018-2028 ки бо ташаббуси президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пешниҳод ва аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳон ва созмони милали муттаҳид ҷонибдорӣ гардид оид ба масъалаҳои об дар сатҳи ҷаҳон баҳои баланд гирифтанд. 4 ташаббуси бузурги пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар масъалаҳои ҳалли мушкилоти марбут ба об дар рушди устувори кишварҳо мусоидат хоҳад кард. бобокон Амизода, Аҳлиддини Карим, мақсади мақсад, Ахбор. эълон гардидани 10 солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 марҳилаи муҳим дар раванди муттаҳид гардонидани талошҳои дастаҷамъонаи кишварҳои дунё барои расидан ба ҳадафҳои рушди устувор мебошад. гузориши Худойдоди Раҷаб ва Искандари Саид. татбиқи ташаббуси президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар амиқ дарк намудани аҳамияти об ҳам барои рушди иҷтимоиву иқтисодӣ, ҳифзи муҳити зист ва ҳам таъмини сулҳу субот саҳми арзанда мегузорад. Сарвари давлат бо зикри ин нукта таъкид карданд ки мо татбиқи пайгиронаи дипломатияи ҳамкорӣ дар соҳаи обро василаи воқеии ҳалли мушкилот дар ин самт медонем ва 10 солаи оянда низ иҷрои ин нақши пешбарро идома хоҳем дод. мутаассифона хавфи сар задани буҳронҳои обӣ бинобар афзоиши шумораи аҳолии сайёраи замин ва коҳиш ёфтани захираҳои об тамоюли афзоишро касб карда метавонад. яке аз масъалаҳои глобалие ки имрӯз тамоми аҳли ҷаҳонро ба тааҷҷуб овардааст ин масъалаи об мебошад. президенти кишвар муаллифи 4 ташаббуси сатҳи ҷаҳонӣ мебошанд. вобаста ба вазъи муташаннижи экологӣ дар соҳаи об дар форуми 7 байналмилалӣ доир ба об дар Кореяи ҷанубӣ аз тарафи президенти кишвар эълон карда шуд ташаббуси 4 амал об барои рушди устувор. боиси қайд аст ки ҷумҳурии Тоҷикистон таи 10 солаи охир масъалаҳои вобаста ба обро дар чорчӯбаи рӯзномаи глобалӣ фаъолона пеш мебарад. бо ташаббуси Тоҷикистон ва як қатор кишварҳои дигар маҷмӯаи кулли созмони милали муттаҳид соли байналмилалии оби ошомиданӣ 2013, 10 солаи байналмилалии об барои ҳаёт 2005-2015 ва соли байналмилалии ҳамкорӣ дар соҳаи обро 2013 эълон кард. мусаллам аст ки Тоҷикистон захираҳои бузурги обро дар теъдоди зиёди пиряху дарёҳо, кӯлҳо ва шабакаҳои обии зеризаминӣ доро аст. ҷумҳурии Тоҷикистон дорои зиёда аз 200 чашмаҳои шифобахш, маъданӣ ва хусусиятҳои экологии хуб дошта, дар таркиби оби онҳо зиёда аз 40 микро ва макро элементҳои табобатӣ мавҷуд аст ки истифода аз онҳо метавонад дар оянда аҳамияти иқтисодӣ ё пешрафтҳои иқтисодиро дар байни аҳолӣ ва ҷумҳурӣ зиёд намояд. ҷамъияти инсониро лозим меояд ки ин сарватҳои табиӣ
табиат ро оқилона истифода бурда ба ҷаҳониён муаррифӣ намояд ки Тоҷикистон аз ҷиҳати обҳои тоза, аз ҷиҳати экологии тоза дар ҷаҳон ҷои намоёнро ишғол мекунад. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҷиҳати дарёфти роҳҳои ҳалли масъалаҳои вобаста ба об талошҳои пайваста меварзад. имрӯз масъалаҳои истифодаи самараноки захираҳои об, кам кардани талафоти он, беҳтар гардонидани сифати об ва пешгирии ифлосшавии манбаъҳои он доимо дар маркази диққати ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор доранд. мо бояд ки захираҳои оби тоҷикистонро عاقلانه و صرفه‌کارانه احتیاطکارانه استفاده بریم. سال 2025 سال پریخا اعلان گردید. این اعلان گردیدن این تشبث خیلی مهم است در زمان امروزه، برای اینکه مسئله آب وابسته به زیاد شدن مقدار اهالی، وابسته به رشد صنعت، ساحه کشاورزی یکی از پرابلم‌های مهم ارزیابی کرده می شود. 10 солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор барои солҳои 2018-2028 ва дигар барномаҳои байналмилалӣ оид ба рушд, маблағгузорӣ ва мудирияти захираҳои табиии заминаи мустаҳками ҳамкориҳои минбаъдаи Тоҷикистонро фароҳам меоранд. ҳамин тариқ натиҷаи талошҳои Тоҷикистон бо дигар кишварҳо дар ин ҷода боз як омили муассири комёб гаштан ба ҳадафҳои рушди устувор хоҳад шуд. Худойдоди Раҷаб, Искандари Саид, вилояти Хатлон, барои барномаи ахбор. идомаи ахбор. Маъракаи ваксинагузаронӣ бар зидди бемории COVID-19 дар мамлакат аз 23 марти соли 2021 оғоз шуда натиҷаҳои назаррас ба бор овард. бино ба иттилои расмии вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ то имрӯз бо вояи якуми ваксина 93.2% аҳолӣ ва вояи дуюм бештар аз 90% ва бо вояи сеюм 39.4% аҳолӣ фаро гирифта шудааст. имрӯзҳо гузаронидани вояи сеюми ваксина ба аҳолӣ идома дорад. Зулфия Раимзода оид ба аҳамияти ваксина маълумоти бештар медиҳад. воридоти ваксина ба Тоҷикистон аз 8 март ва маъракаи ваксинагузаронӣ аз 23 марти соли 2021 оғоз гардида буд. имшабу рӯзҳо дар ҳама марказҳои саломатии шаҳру ноҳияҳо нуқтаҳои ваксинагузаронӣ фаъолият менамоянд ва аллакай аҳолӣ бо вояи сеюми ваксинаи COVID-19 фаро гирифта мешавад. ин беморӣ ниҳоят нав мебошад. аҳолии бутун кураи замин ва ҳамчунин аҳолии Тоҷикистон ба ин вирус ягон масъулият надошт. аз сабаби ки масъулият надошт, ин беморӣ соли аввал 2020 ниҳоят вазнин гузашта буд ва бо пайдо шудани ин ваксинаҳо мо аҳолиро ваксинатсия кардем. декабри 2021 январи ҳамин сол ҳам як қисми аҳолӣ бо сеюм вояи ваксинаи COVID-19 ҳем гузаронда шуд ки то ҳозира ягон воқеае ки ягон кас бо ковид сироят ёфтагӣ бошад нест ҳозирда. ваксинаҳои зидди COVID-19 бехатар ҳастанд, чунки онҳо аз озмоиш ва равандҳои назоратӣ дар чанд давра гузаштаанд. ваксинаи зидди COVID-19 ягона роҳи бехатар барои муҳофизат шудани инсонҳо аз коронавирус ба ҳисоб меравад. агар ки бемор фишорбаландӣ доштагӣ бошад ё дар хун қанди баланд доштагӣ бошад, ҳолати таб дорад ё ягон касалии сироятӣ дигар дорад, дар ин ҳолатҳо мо муҳлати ваксинатсияро дароз кардана мумкин. баъди 1 маҳ, баъди 2 маҳ, баъди ба меъёр овардани ҳолати ҳамон беморӣ, фишорбаландими қандми ё бемории неврологими ё ин ки ягон бемории шадиди ки сироятӣ дорад, баъди табобат кардани бемории дуюм дараҷа онро ба иммунизатсия фаро гирифтан мумкин аст. оризаҳое ки пас аз гирифтани ваксина пайдо мешаванд боиси нигаронӣ нест, чунки организм барои масуният ва мубориза бурдан бар зидди беморӣ омода мешавад. хоҳед нахоҳед, агар ваксинае ки мо ворид менамоем 1 рӯз 2 рӯз камтар ҳолати беморро суст мекунад ё таб метиҳад бемор ё дарди сар пайдо мешавад ки баъди 2-3 рӯз ин нишонаҳо гум мешавад.
گم میشه. این قاعده وارد کردنی نه بلکه همین واکسن کووید، لیکن دیگر واکسن هایی که ما با بیماری دیگری سرایتی استفاده میبریم آنها هم همین ریاکسیون رو میدهند. در جهان واکسین های دسترس هستند که اهل بشر را حداقل از 20 نمود بیماری های سرایتی محافظت می نمایند. ایمونیزاسیون این یکی از چاره‌بینی‌های طبی می باشد که برای اداره کنی بیماری سرایتی. در وقتی که ما ایمونیزاسیون میکنیم در آدمی سالم از آن یا آن بیماری سرایتی تنها میگیم آنتیتلو پیدا میشد که آینده در وقت سرایت شود اگر این بیماری نهایت سبک میگذارد و مسئولیت پیدا میکند. همه شهروندان ها ضرور و مهم است که برای گذشتن از واکسین ضد کووید 19 نظری جدی داشته باشند، زیرا پهنشوی و راههای گذریش سرایت کووید 19 خطرگی بوده خوفناک برای حیات انسان است. واکسین به شهروندان مملکت طریق رایگان گذرانده می شود. زلفیه رحیمزاده، بهادر قربان، فیروز موسی، اخبار. бо мақсади таҳкими арзишҳои миллӣ ва мусоидат ба рушди босуботи низоми давлатдорӣ дар шаҳри Хорух бо иштироки фаъолону собиқадорони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон аз ҷумла раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон мулоқоти судманд доир гардид. дар ҷараёни вохӯрӣ барои ҷалби ҷавонон ба созандагиҳо ва иштироки фаъолона дар пешбурди ҳадафҳои созанда аз ҷумла таҳкими тартиботи ҷамъиятиву пояҳои давлатдорӣ ҳавасмандӣ зоҳир гардид. гузориш дар ин хусус. тавре дар вохӯрӣ гуфта шуд, ҳадафи асосии он ташкили саҳмгузорӣ дар таъмини суботи комили ҳамдигарфаҳмӣ ва аз байн бурдани муаммову нофаҳмиҳо дар ҷомеа, тақвият ва таҳким бахшидани ҳамкории милитсия бо аҳолӣ, махсусан бо собиқадорони меҳнат дар баландбардоштани маърифати ҳуқуқии наврасону ҷавонон ва тарбияи ҳуқуқии табақаҳои осебпазири ҷомеа, пешгирии ҷинояткорӣ ва кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ, тарбия намудани фарзандон дар роҳияи эҳтиром ба арзишҳои қонунсолорӣ, риояи бечунучарои талаботи қонунгузорӣ, волояти қонун, ҳифзи фарҳангу арзишҳои миллӣ ва марзу буми аҷдодӣ аз таҳдиду хатарҳои беруна мебошад. аз таваҷҷуҳу дастгириҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вобаста ба амалӣ намудани як қатор барномаву стратегияҳои давлатӣ ҷиҳати баландбардоштани сатҳи некаҳолии сокинони шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва дар оянда ба яке аз марказҳои бузурги тиҷоратӣ, транзитӣ ва минтақаи сайёҳӣ табдил додани Бадахшон ҳамчун гӯшаи беҳишосои кишварамон ёдоварӣ карда шуд. таъкид гардид ки бо таваҷҷуҳу ғамхориҳои пайвастаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон дар муддати кӯтоҳ рушду нумӯ карда ба дастовардҳои арзанда ноил гардидааст ва бояд дар тарғибу ташвиқи ин дастовардҳо ва сиёсати инсондӯстонаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар байни аҳолӣ саҳми собиқадорони меҳнат ҳамчун табақаи таъсиргузор ва бонуфузу зиёии назаррас бошад ва онҳо ҳамчун пирони рӯзгор дида ва дорои таҷрибаи баланди хизмати давлатӣ ва ҷамъиятӣ кӯшиш намоянд ки насли ояндасози кишварро дар роҳияи ватанпарварӣ ва хештаншиносӣ тарбия кунанд. اوجت و بیان نیست. ما سابقه‌داران هیچگاه آن خدمت‌های شبانه روزی که سرور دولت اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت برای آبادی بدخشان صرف کرده ایستادند هیچگاه فراموش نخواهیم کرد و ما سابقه‌داران مهنت دویم سعی و کوشش میکنیم که این فضای آرام، این صلح و ثبات، این آبادی و سازندگی که با چندین عذاب و مشقت به دست آمد همچون گوهره که چشم اعتماد نموده از نسل‌ها به نسل‌ها باقی خواهیم گذاشت و من باوری کامل دارم که تاجیکستان عزیزمان که در دوره استقلالیت به چنین کامیابی‌ها سزاوار گردید آن را هیچگاه یگان کس یگان دشمن نمیتواند که بار دیگر تاجیکستان عزیز ما را به کام علنگه آتش باز درآورد. بگذار این آرامی، این صلح و ثبات، این فضای آرامی را که پیشوای معظم ملت سرور دولتمان محترم امامعلی رحمان بهر ما عطا نمودند دائما به مثل این کوههای سر به فلک کشیده بدخشان پابرجا باشد. آن وقت جامعه ما میتواند آرام و بدون جنایت های وزنی باشد اگر جامعه
متحد باشد. اگر تمام اهل جامعه نسبت به جنایت و جنایتکاری بی‌طرف نباشند و ثبات آرامی پیشگیری نمودن جنایت‌های گوناگون باعث پیشرفت اقتصادی و اجتماعی این دیار می‌گردد. بنابر همین هر یک فرد باید به درک آن رسد که جامعه ما باید یک جامعه سالم باشد. رابطه مقامات کارهای داخلی ولایت وابسته به مستحکم نمودن همکاری دوجانبه متقابلا سودمند با اهالی تدبیرها اندیشیده مرحله به مرحله با ساکنان و نمایندگان جامعه شهروندی ملاقات و واخوری‌ها و دیگر چاره‌بینی‌های پروفیلاکتیکی فهماندهی می‌گذرانند. شماره جوانان غیور وطندوست که با میل و خواهش و عزم اراده قوی خدمت به وطن را اختیار کردند می‌افزاید. در قطار صدها جوانان مملکت خطاب کنندگان مؤسسه‌های عالی تعلیمی نیز امسال برای خدمت به صف قوه‌های مسلح میل پیدا کردند. گزارش خبرنگاران ما. حضور اختیاری ده نفر جوانان وطندوست برای خدمت به وطن در شهر نویهای مملکت از درک بلند مسئولیت وطنداری نسل جوان کشور درک می‌دهد. برای بلند برداشتن حس وطندوستی جوانان و در روحیه افتخار از وطن و وطنداری و احترام به ارزش‌های ملی تربیت نمودن آنها نیز از تدبیرهای مهم به حساب می‌رود. تا یک ماه اخیر نخستین شده 180 نفر ختم کننده دانشکده تربیت جسمانی تاجیکستان به نام سید مومن رحیموف برای خدمت به وطن به طور اختیاری تشبث نشان دادند. قبل از همه آمادگی خوب دفاعی حربی و حس بلندی وطندوستی ختم کنندگان دانشکده مذکور را وادار نموده است که با عزم اراده وطندوستانه قرض شهروندی خویش را سربلندانه اجرا نمایند. خدمت در صف قوه‌های مسلح مملکت را جوانان در برابر قرض شهروندی اینچنین مکتب آبوتاب و جوانمردی و دلاری ارزیابی کرده برای حفظ مرز و بوم و دستاوردهای زمانی صاحب استقلالی با افتخار و سربلندی آمادگی گرفتند. در قطار دیگر مؤسسه عالی تعلیمی از دانشگاه ملی نیز زیاده از 100 نفر ختم کنندگان با عزم اراده وطندوستانه به خدمت حربی رفتند. محض احساس بلند وطندوستی جوانان و میل و اراده آنها برای خدمت به وطن است که ارتش ملی در طول موجودیتش به یک نیروی پراقتدار و توانا تبدیل یافته. افسران و سربازان قوه‌های مسلح مملکت مرز و بوم کشور را حفظ می‌نمایند. با احساس گرم وطندوستی امروز نسل جوان مملکت در صف قوه‌های مسلح خدمت مادر وطن نموده قرض فرزندی خویش را با سربلندی ادا می‌نمایند. ادامه اخبار. کشاورزان شهر ترسونزوده در کشت و پرورش و استحصال سبزواتی بروقتی تجربه بوی داشته در نتیجه مقصدناک استفاده بردن زمین حاصل فراوان رو یانیده بازار استعمالی را با محصولات تر و تازه تامین می‌نمایند. عین حال کشت زیر پلیونکا در خواجگی‌ها نتیجه بخش ارزیابی می‌شود. کشاورزان شهر ترسونزاده در استحصال محصولات با صفت وطنی تجربه بی‌نظیر دارند و فرهنگ بلند زمین استفاده بریشان باعث پیروی است. میدان عمومی زمین‌های تعیینات کشاورزی داشته در شهر 117,539 گکتار، زمین‌های کارم 17,334 گکتار، از آن کارم آبی باشد 9,223 گکتار را در بر می‌گیرد که پوره به کشت زراعت‌های گوناگون فرا گرفته شدند. تجربه در زیر پلیونکا کاریدن و پرورش کارتوشکای بروقتی، بادرنگ و پمیدور و دیگر نمودی محصولات اگر از یک جانب اقتصادیات خانوادگی سهامداران دهات را مستحکم سازد، از طرف دیگر فراوانی بازار و طلبات خریدار را نیز قانع می‌گرداند. میدان گرمخانه‌های دائم عمل کننده که خواجگیداران با تجربه از آنها تمام فصل سال سبزوات تر و تازه استحصال می‌نمایند در شهر ترسونزاده 38 گکتار و میدان گرمخانه‌های موسمی که سبزوات بروقتی استحصال می‌نمایند 400 گکتار را تشکیل می‌دهد. مساحت عمومی زمین‌های نزدی‌حولگی 6,664 گکتار، از آن آبی 3,007 گکتار و زمین‌های پرزیدنتی باشد 3,203 گکتار است که هر یک عائله دهات از آنها با ثمر و عاقلانه استفاده می‌برند. در جماعت دهات جورالرحمن زمین‌های نزدی‌حولگی 670 گکتار را تشکیل می‌دهد. از آن 200 گکتار زمین تاک کیلونکا مردم پمیدور بادرنگ کش کرده گه. مردم اکثریتشون مقصدهای کشاورزی سبزوات خطی مشغولن، پمیدور، بادرنگ، بلگاری زندگیشون میبرن. زمینای پرزیدنتی 583 گکتار را تشکیل میدهند. زمینای یوررسان مردم در اونجا همین گندم و شالی با سبزوات پولیزی کش میکنن.
самаранок истифода мебаранд. در جماعت دهاتی جوره رحمان ساکنانش از هر قطعه زمین حاصلخیز به منفعت استفاده برده از ثمره مهنت روزگاری آباد و زندگی شایسته دارند. در حدود جماعت دهاتی بانون جوره رحمان زیاده 10 هکتار گرمخانه موجود بوده. اساساً دهقانان ما پمیدور، بادرین، قلمفیر، بلغاری دیگر سبزیجات را کشت میکنند. گرمخانه های موسمی زیاده 200 هکتار بوده. دهقانان ما اساساً پمیدور، بادرین و دیگر سبزیجات را کشت میکنند. در یک سال گرفتن زیاده از 3 حاصل، استفاده مقصدناک زمین‌های پرزیدنتی، نزد حولگی و سهمی که در خواجگی‌های دهقانی دارند به مردم زحمت پسند این دیار امکان فراهم می‌آورد که ذخیره کافی محصولات برای احتیاجات خانواده را قانع و سبد استعمالی و بازارهای داخلی را با سبزیجات تر و تازه تأمین نموده و باقی مانده‌اش را صادرات نمایند. дар ноҳияи вахш масоати кишту парвариши картошка зиёд шудааст. айни ҳол нашъунамои картошказор хуб буда деҳқонон ҳама талаботи агротехникӣ аз ҷумла обу ғизодиҳӣ нармкунӣ байни қаторҳоро дар моҳлатҳои муайян анҷом дода ният доранд ки то 300 сентнери ҳосил ба даст оранд. аз ноҳияи вахш абдурозиқи азиз ва зубайдуллои қодир гузориш медиҳад. امسال در خطلون در مساحتی بیشتر از 5000 گیکتار کارتوشکا پرورش دارند که بیشتر از 300 گیکتاری آن به ناحیه وخش تعلق دارد. کشاورزان ناحیه در زمینه تطبیق دستور و هدایت‌های حکومتی جمهوری تاجیکستان مساحت کشت کارتوشکا را وسیع نموده اکنون نیت دارند که از هر گیکتار تا 300 سنتنری حاصل زراعت به دست بیارند. امسال طبق نقشه دورنمای ناحیه وخش майдони 350 гектар кишти кашкаро пурра мо кишт кардем. ба хоҷагои деҳқонӣ ва фаъолони деҳа фаҳмондиҳӣ карда ҳам дар назди ҳавлигиҳо ҳам дар хоҷагои деҳқонӣ барои таъмини озуқаворӣ озуқаи дуюми мардуми ҷумҳурии тоҷикистон албатта ки ин картошка аст мо ба ҳадафи нақша расидем. танҳо дар ҳудуди ҷамъияти деҳоти тоҷикободи ноҳияи вахш ва ҷамъиятҳои деҳоти рӯдакӣ ва ваҳдат аз 280 то 350 гектарӣ картошка парвариш доранд ки айни замон нашъунамои зироат тибқи талаботи агротехникӣ ҷараён дорад. тавре дар ҷамъияти деҳоти тоҷикобод изҳор доштанд онҳо дар майдони бештар аз 90 гектар 3 навъи тухмии картошкаро парвариш карда бо риояи қоидаҳои агротехникӣ сари вақт ғизодиҳӣ ва обмонии зироатро таъмин намуданд. дар аксар хоҷагиҳои деҳқонӣ ҳосили хубро интизоранд. баъди картошка ҷугори дон мака мешинонем 2 моҳ 3 моҳ 10 мешавад бо ура мевардорем баъди ӯ картошкаи тирамоҳӣ мекунем дар як сол 3 маротиба ҳосил мегирем аз ҳар як замин. кишти картошка тибқи нақшаи тасдиқкардаи раисати кишоварзии ноҳия 52 гектарро дар бар мегирифт. аз тарафи хоҷагидорон пурра 52 гектар кишти картошка иҷро карда шуд. чӣ тавре ки маълум аст ба мо имрӯз нашъунамои хуб доранд. қисман аз ҳар куҷои интихоби ҳосилонро дидан намудем. ҳосилам ганда нест, имрӯз дар нашъунамои хуб қарор дорад. имконияти истифода аз обу замин дар ҳудуди ҷамъияти деҳоти тоҷикободи ноҳияи вахш хеле мусоид аст. мо аз киштаҳои сабзу хуррам ва нишонаҳои ҳосили баланд мушоҳида кардем ки деҳқонон дар як сол 2-3 маротиба ҳосил рӯёнида сатҳи зиндагии хешро ба маротиб беҳтар менамоянд. хоҷагии мо дар майдони 100 гектар фаъолият мекунад ки ҳамаш майдони кории обӣ мебошанд ва мо маҳсулотҳои ҳамин ҷиҳати муҳимро ки хеле ки ҳукумати ҷумҳурӣ муҳтарам ҷаноби олӣ дастури супоришҳо ва маслиҳатҳои хубу муфид медиҳанд мувофиқи дастурҳои ҷаноби олӣ мо ҳамин хел чизҳои муҳимро кишт мекунем. аз он лиҳоз картошка чӣ хеле ки шумо дидесед дар майдони 5 гектар кишт кардем. соли гузашта дар ҳудуди ноҳияи вахш 250 сентнери ҳосили картошка рӯёнида буданд. имсол ба назар мерасад ки деҳқонон дар тавлиди маҳсулот имкониятҳои бештар доранд. таҷрибаи рӯёнидани якчанд ҳосил хеле хуб мушоҳида гардид. ҳосили картошка ва ғаллазорро ҷамъоварӣ карда дар заминҳои холӣ шуда боз кишти такрорӣ анҷом медиҳанд. нишонаҳои ҳосили фаровон дар ғаллазори ҷамъияти деҳоти тоҷикобод бозгӯи он аст ки деҳқонон сол то сол тухмиҳои сифаташон аълоро мавриди истеҳсолот қарор медиҳанд.
تیرماه و بهار امساله به نشونمای دلخواه نمود زراعت مساعدت فعال کرد. ما در غله‌زار جماعت دهاتی تاجیک‌آباد ناحیه وخش قرار داریم. طور خود دهقانان اصرار داشتند از چنین فراوانی حاصل غله‌زار و خوشابندی گندم نیت دارند که تا 50-60 سنتنری حاصل فراوان به دست بیارند. در ناحیه وخش در برابر قلفینه جمع‌آوری میوه زردآلو نیز ادامه داشته باغپروران جماعت دهاتی تاجیک‌آباد میوه‌های تر و تازه را پیشنهادی بازارها گردانیده اضافه آن را صادرات می‌کنند. باغداری هم از ساحه‌های درآمدناک خواجگی محسوب می‌یابد. با پخته رسیدن میوه الکی جایهای کاری برای ساکنان محلی فراهم آورده شده است. تجربه باغپروران ناحیه وخش ثابت نمود که آنها در رشد ساحه موفق گشتند و نازکی‌های باغداری را خوب از بر نمودند. در وادی وخش حاصل زردآلو هم پخته رسید. ما در خواجگی دهخانی جنیدالله جماعت دهاتی تاجیک‌آباد ناحیه وخش قرار داریم. دهقانان حاصل زردآلو را جمع آوری دارند. برکت سال است که زردآلوها کلان و خوش صفتند. اکنون دهقانان نیت دارند که چنین زردآلوهای حجماً بزرگ و با لذت را به خارج کشور و ولایت سوخت صادرات کنند. از سال 2000 این جانب ما همین باغ تأسیس دادیم. اینا خیلی در میدان 50 سوتق زردآلو پیشپزک، در میدان 50 سوتق گاب زردآلو با بعد از پختگی، با در میدان 30 سوتق آلو، بعد همین خیلی شفتالو، همگی 4.5 هکتار باغ داریم. روزگار همه زندگی ما همین باغ است. кишоварзони шаҳри ваҳдат бо истифода аз обу замин ва тухмӣ ба иқлим мутобиқ аз заминҳои курами обӣ дусе ҳосил ба даст меоранд. сокинони ҷамоати деҳоти чӯянгарон аз заминҳои назди ҳавлигӣ самаранок истифода бурда дар баробари таъмини эҳтиёҷоти хонаводагӣ ва захираи маводи ниёзи аввал ҳамчунин бозори истеъмолиро бо сабзавоту полезӣ таъмин менамоянд. гузориши ҳамкоронамон дар ин хусус. кишоварзону хоҷагидорон ва сокинони шаҳри ваҳдат истифодаи самараноки ҳар қитъа замини корами обиро ҳадафи асосии худ қарор дода бо истифода аз обу замин тухмии аълосифати ба иқлим тобовар мақсад доранд ки аз як замин 2-3 ҳосили зироатҳои гуногун ба даст оранд. дар маҷмӯъ 17244 гектар замини дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидории сокинони шаҳри ваҳдат аз ҷумла 3303 гектар заминҳои наздиҳавлигӣ аз киштаи боранҷ парваридаи аҳли заҳмат нишона аз саҳмгузории ҳар як сокини шаҳр дар боз ҳам ғанӣ гардондани бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти соҳаи кишоварзӣ аз ҷумла ғалладонагӣ, сабзавоту полезӣ ва меваҳои шаҳдбор мебошад. дар ҷамоати деҳоти чӯянгарон сокинон аз заминҳои наздиҳавлигӣ пурсамар истифода мебаранд. ҳар як сокини ҳудуди ҷамоати деҳоти чӯянгарон дар баробари таъмини эҳтиёҷоти хонаводагӣ ва захира намудани маҳсулоти ниёзи аввал ҳамчунин аз ҳисоби самаранок истифода бурдани қитъаҳои замини наздиҳавлигӣ даромади иқтисодии хешро зиёд менамоянд. дар замини наздиҳавлигӣ ки майдони 8 сотиқро ташкил медиҳад, ҳозир ман боғи гирбоз карда дар мабойни қаторҳо картошка киш намудам ки ин гӯҳи он медиҳад ки аз як замин 2 ҳосил мана гилосҳо ҳозир пухта расиданд. баъди пухта расидани гилосҳо картошкаро ҷамъоварӣ намуда ва картошка ҷугорӣ барои хӯроки чорво киш менамоем. самараноку оқилона истифода бурдани хоҷагиҳои ёрирасон аз рӯи гуфтаи сокинони ҷамоати деҳоти чӯянгарони шаҳри ваҳдат заминҳои президентӣ ҳам имрӯз дар баробари меҳнати пурмаҳсул ба сокинон манфиати бештар меорад. мо дар ҳамин замин қулфина коридем. аллакай қулфинаи мо тайёр шуда пухта омадааст. боз картошка коридагем, пиёз коридагем, лубиё коридагем, мушин коридагем. аллакай қулфинаи мо қати мушин пухта расида омадааст. маҳсулотро ба бозор бурда аз он фоидаи хуб ба даст оварда истодаем. дар ин қитъаҳои алоҳида 4 навъи зироатҳо гандум, пиёзи тухмӣ, мушунг, сиёҳдона киш намуданд ки ҳосили ҳар як зироат марҳила ба марҳила пухта мерасад. яъне рӯёндани 4 ҳосил аз як замин
در خواجگی‌های یاریرسانی حدود جماعت دهاتی چویانگران شهر وحدت. سالهای زیاد است که ساکنان با استفاده از خواجگی‌های یاریرسان محصولات گوناگون به دست آورده با این وسیله سطح روزگار خود را بلند می‌بردارند. اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت میناداری خود را می‌رسانم که همه زمین‌های خواجگی دهقانی را پیشکشی ما گردانده، همه زمین را خوب استفاده بردن در کار، از آن حاصل خوب به دست آوردن در کار، زندگی خود را پیش بردن در کار. طرز درست و ثمرناک استفاده بری زمین‌های نزد حولگی و خواجگی‌های یاریرسان در 11 جماعت دهات گواهی از آن می‌دهد که ساکنان شهر وحدت مدنیت استفاده بری زمین را خوب درک نموده با استفاده از تجربه از برنموده امسال هم محصولات بیشتری ساحه کشاورزی استحصال نموده در تامین برنامه آذوقه‌واری مملکت سهمی ارزنده می‌گذارند. محمد علی عبدالکریم، احمد غلامزاده از شهر وحدت برای برنامه اطلاعاتی اخبار. در سمت استفاده مقصدناک زمین در شهر و ناحیه‌های ولایت سوغد نیز تجربه ثمربخش جاری شده است. با استفاده از راه و اصولهای ثمرناک پرورش زراعت، خواجگیداران در ولایت سوغد حجم استحصال محصولات کشاورزی را افزایش می‌دهند. تفصیلات در گزارش نوبتی. мардуми меҳнаткарини ҷамоати деҳотии очиқалчи нои бобҷон ғафуров дар рӯёндани маҳсулоти полезии малакӣ калон дошта ҳар як ваҷаб заминро мақсаднок истифода мебаранд. Турсуной Амонова соҳиби 5 фарзанд мебошад. дар замини назди ҳавлигааш ки 10 сотиқро ташкил медиҳад, навъҳои гуногуни сабзавот аз ҷумла помидор, бодаринг, қулфинай, тамашк парвариш менамояд. кишти ин зироатҳо имконият медиҳад ки номбурда оилаашро пурра бо маҳсулоти кишоварзии парвариши худӣ таъмин намояд. худаманда 12 сотиқ замини назди ҳавлигим ҳай. ҳамин ҳаракат мекунам, як ваҷаб холӣ намонда истифода буда мана зиндагима вайҳои маҳсулотҳои тару тозагӣ таъмин кунам. ин замин ба меҳнат кунед, шумоя мехӯронад, мепӯшонад. бошандагони ин минтақа на танҳо заминҳои назди ҳавлигӣ, балки заминҳои хоҷигии деҳқониро пурмаҳсул истифода мебаранд. Саодат Ниёзова дар 15 сотиқ замин қулфинай кишт намудааст. аз он як қитъааш яксола буда, қитъаи дуюм дусола мебошад. дар ҳолати саривақт таъмин намудан бо порӯи маҳаллӣ ва нурии минералӣ аз ҳар ду қитъа наздики 1 тонн қулфинай ҷамъ овардан мумкин аст, гуфт номбурда дар суҳбати саризаминӣ. бино ба гуфти намояндаи ҷамоати деҳот, кишоварзони ҷамоат дар кишту парвариши навъҳои гуногуни помидор низ малакӣ калон доранд. маслан соҳибкор Аҳмадҷон Аҳмадов дар масоҳати 24 сотиқ ду гармхонаи муосир сохтааст, ки дар он помидори навӣ ба иқлими ҳамин ҷо мутобиқ парвариш менамояд. аз рӯи гуфти саҳмдорони хоҷагӣ, умуман дар 3 гектар чунин помидор парвариш менамояд. қадди ҳар як бехи он аз 1 метру 80 сантиметр то 2 метр шуда, ҳар як бехи он аз 2 килограмм то 8 килограмм ҳосил медиҳад. дар як гармхона бошад аз 2400 то 2600 бех помидор шинонда шудааст. аъзоини хоҷагӣ азм доранд соли равон ҳосили фаровон ба даст оранд. дар ҷамоати деҳоти очиқалача яке аз ҷамоатҳои назди сарҳадӣ буда бисёртар мардумони мо бо кишоварзӣ сару кор мекунанд. зиёда аз 70% ҷамоати деҳоти очиқалача мардуми мо заминҳои истифода мебаранд бо малина, яке аз вайҳо мегӯем ниҳоло, клубника, парвариши парники, бодарингу помидорҳо кати сару кор карда истода зиндагии худро пеш мебаранд. ҳамин гуна самаранок истифода бурдани заминҳои назди ҳавлигӣ дар дигар ҷамоатҳои ноҳия низ ба назар расида, бошандагон баробари парвариши ҳама гуна сабзавоту меваҷот, навъҳои гуногуни гулҳои нодирро низ ба роҳ мондаанд. гулҳо ҳам дар гармхонаҳо ва ҳам дар ҳавои кушод парвариш карда мешавад. дар маҷмӯъ мардуми вилоят дар парвариши рӯёндани ҳосили фаровони зироатҳои кишоварзӣ тадбирҳои муҳимро роҳандозӣ менамоянд. бо мақсади дар амал татбиқ намудани барномаи таъминоти амнияти озуқавории мамлакат бо дастуру ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз як замин рӯёндани дусе ҳосил ва самаранок истифода намудани ҳар як ваҷаб замини кишт дар ноҳия чораҳои саривақтӣ андешида мешавад. деҳқонони он ҳар як ваҷаб заминро мақсаднок истифода бурда баробари ба даст овардани меваҷот, полизиҳо ва сабзавотро низ афзун менамоянд. бо ин дар таъмини бозори дохилӣ бо маҳсулоти тару тоза кӯшишҳои зиёд ба харҷ додаанд.
идомаи ахбор. дар даврони соҳибистиқлолӣ мақому мартабаи зан модар ҷойгоҳи хоса ёфта дар партави сиёсати инсонпарваронаи пешвои муаззами миллат, хоса таваҷҷӯҳи бевосита ба занон барномаҳои мукаммали давлатӣ татбиқ гардиданд ки тавассути он иштироки фаъолонаи занон дар пешрафти ҷомеа бештар гардид. идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкоронамон. طبق نقشه‌چاره‌بینی‌های شعبه کار با زنان و اویلای ناحیه سینای شهر دوشنبه این نوبت واخوری سودمند با کارمندان تولدخانه رقم 1 شهر دوشنبه برگزار گردید. در جمعیت مسئولین راجع به نقش زنان در جامعه، دستگیری تشبس‌های آنها، سندهای معیاری حقوقی در سمت دستگیری زنان، عامل‌های دست زدن زنان و جوانان به جنایتکاری و راه پیشگیری عمل‌های نامطلوب در بین جوانان و زنان سخن گفتند. اویلا این مکان مقدس است که به همگان معلوم است در آن فرزند به دنیا میآید، تربیت می‌یابد. اگر معرفتی بلندی حقوقی داشته باشند پدر و مادر فرزند، این فرزند به معرفت به پایان میرسد و در جمعیت هم نیز معرفتی بلندی حقوقی داشتن همین فرزند بسیار به کار میبرد. در رفت صحبت اوید به مسئله‌های برابر حقوقی زنان و مردان در جامعه، سهم زنان در تعلیم و تربیت نسل نورس و تربیت نسل‌های آینده‌ساز ملت در روحیه وطن‌دوستی، پیشگیری عامل‌های نامطلوب در بین زنان و جوانان و تقلید زنان و دختران به فرهنگ بیگانه سخن‌ها گفته شد. در مجلس اوید به موقع و مرتبه زن در اویلا، لباسپوشی زنان و تنظیم رسم آیین‌های ملی سخن‌ها گفته گذاشته شدند. ما که بسیارتر با زن‌ها و دخترها کار و فعالیت می‌کنیم، با ما وظیفه داده شد که در بین زن‌ها صحبت‌ها گذرانیم، کارهای فهماندهی گذرانیم و ما سرمشق کاری خود می‌گیریم. این سیاست پیش گرفته دولت را و حرکت می‌کنیم در بین زن‌ها فهمانیم. همچنین ذکر گردید که در دوران استقلال دولتی مقام زنان و بانوان در جامعه تقویت پیدا کرده، فعالیت آنها در وظیفه‌های راهبری شاخه‌های گوناگون حکومت دولتی، ساحه‌های اجتماعی و اقتصادی، کارخانه‌های دولتی و بخش خصوصی به مراتب وسعت یافته است. در ادامه واخوری از زنان و بانوان دعوت به عمل آورده شد که بیش از هر وقت دیگر به قدر صلح و ثبات کامل رسند، به تقلیدهای کورکورانه فرهنگ‌های بیگانه راه ندهند و فرزندان را در روحیه وطن‌دوستی، خویشتن شناسی و احترام به ارزش‌های والای نیاگانمان تربیت نمایند. рушди соҳаи саноат имкон медиҳад ки саноатикунонии босуръати мамлакат ки ҳадафи чоруми миллӣ эълон гардидааст дар амал татбиқ шавад. барои ин ҳадафи муҳим дар асоси нишондиҳандаҳои стратегияи миллии рушди ҷумҳурии тоҷикистон барои давраи то соли 2030 ҳиссаи саноат дар маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ бояд то 21% афзоиш дода шавад. нуриддини қурбон ва баҳодур қурбонзода гузориш медиҳад. рушди соҳаи саноат яке аз омилҳои пешбарандаи иқтисоди миллӣ маҳсуб мешавад. дар заминаи татбиқи нишондиҳандаҳои стратегияи миллии рушди ҷумҳурии тоҷикистон барои давраи то соли 2030 тоҷикистон аз кишвари аграрии саноатӣ ба кишвари саноатии аграрӣ табдил хоҳад ёфт. با مقصد تامین رشد صحت در مملکت سالهای 2022-2026 سالهای رشد صنعت اعلان گردیده است که این اقدام در آینده برای بنیاد کارخانه‌های خرد و بزرگ استحصالی، افزایش دادن حجم استحصال محصولات و به این وسیله تأسیس جایهای نو کاری زمینه فراهم می‌آورد. تا جشن 35 سالگی استقلال دولتی باید در جمهوری بیش از 800 کارخانه صنعتی با تامین بیش از 500,000 جای نو کار تأسیس یافته درآمد پول اهالی 2 برابر زیاد کرده شود که این تدبیر به پست شدن سطح کم بضاعتی تا 15% سبب می‌گردد. همزمان حجم استحصال محصولات صنعتی به 95 میلیارد سومانی رسانده شده، صادرات آن باید 2 برابر افزایش داده شود. با مقصد پیوند علم با استحصالات و بررسی مسائل مهم ساحه صنعت در کالج کوهی به نام ساراجان یوسف‌پوی شهر دوشنبه در موضوع تحکیم عامل‌های بلندبرداری، ثمره‌ناکی استفاده ذخیره‌های طبیعی در تشکل‌یابی و رشد صنعت کشور کنفرانسیای جمهوریوی علمی نظریوی برگزار گردید. در جلسه مسائل تامین رشد صنعت، استفاده ثمره‌ناک ذخیره‌های طبیعی، اشیاء خام محلی، تیار نمودن متخصصان بلند اختصاص در ساحه صنعت و غیره مورد تحلیل و بررسی اشتراکداران قرار داده شد. کنفرانس مذکور از جمله چاره‌بینی‌های علمی است که تبادل اندیشه و عقیده پیشقدم عالمان و محققان صحابی را در سمت تطبیق یک
яке аз ҳадафҳои стратегии кишвар саноаткунонии босуръат муттаҳид сохта дар амалсозии ин иқдоми муҳим заминаи устувор мегузорад. устувории иқтисодии миллӣ аз рушди саноат вобастагии зиёд дошта, истифода аз ашёи хоми ватанӣ метавонад ба бунёди корхонаҳои истеҳсолӣ, таъсиси ҷойҳои нави корӣ мусоидат намояд. таъкид карда шуд ки коллеҷи кӯҳӣ яке аз муассисаҳои миёнаи касбие ба шумор меравад ки дар он мутахассисон дар равияҳои металлургӣ ва коркарди маъдану дигар сарватҳои табиӣ тайёр карда мешаванд. иштирокчиён бо пешниҳоди маърузаҳои илмӣ зимни суханронӣ таъкид доштанд ки дар шароити имрӯзаи пешрафти иқтисодӣ саноат яке аз соҳаҳои муҳими иқтисоди миллӣ маҳсуб ёфта, таъмини рушди он вазифаи афзалият ба шумор меравад. тавассути таъсиси корхонаҳои нав, барқарорсозии иқтидорҳои мавҷуда, афзоиш додани ҳаҷми истихроҷи канданиҳои фоиданок ва коркарди маъдан ба фаъолият оғоз намудани корхонаҳои бузурги соҳаи маъдан оид ба коркарди ниҳоии ашёи хом бо таъсиси ҳазорҳо ҷойи нави корӣ имконпазир аст. Нуриддини Қурбон, Баҳодур Қурбонзода, Фирӯзи Мусо барои барномаи ахбор. ҳукумати мамлакат барои таъмини рушди саноат дар баробари ҳамаи омилу механизмҳо ба тайёр кардани мутахассисон таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамояд. омӯзиши кадрҳои соҳаи саноати кӯҳкорӣ ва металлургӣ дар вилояти Суғд дар ҳамкорӣ бо шарикони хориҷӣ аз афзалияту дурнамои рушди соҳа мебошад. гузориши Равзали Раҳмон ва Дилшод Юсуфӣ. дар вилояти Суғд ки дорои захираҳои бои канданиҳои фоиданок ба хусус маъданҳои дорои металлҳои сиёҳ, нодиру ранга мебошад, истифода, истихроҷу коркар, истеҳсоли консентрати маъдан ва маҳсулоти ниҳоӣ ба иқтисоди миллӣ манфиати калон меоварад. рушди соҳаи кӯҳкорӣ ва металлургӣ дар баробари ҳамаи омилу механизмҳои истеҳсолӣ, технологӣ, сармоягузорӣ ва ғайра ба потенсияли кадрӣ, донишу малакавӣ маҳорати мутахассисони соҳа вобаста аст. бо иқтидоми ҳукумати ҷумҳурӣ таъсису фаъолияти донишкадии кӯҳию металлургии Тоҷикистон дар шаҳри Бӯстони вилояти Суғд ва ташкили донишкадии Конфутсий дар назди ин муассисаи олии касбӣ аз дурнамои рушди соҳаи кӯҳкорӣ маҳсуб меёбад. дар доираи созишномаҳои байнидавлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии халқии Чин дар кишвар бо таъсиси корхонаҳои муштарак, ҷалби сармояю технологияҳо соҳаи кӯҳкорӣ рушд ёфта. ҳоло дар соҳаи саноати вилояти Суғд ин соҳа ҳиссаи асосиро ташкил медиҳад. дар асоси ӯҳдадориҳои шартномавии корпоративӣ дар корхонаҳои муштараку якҷояи Тоҷикистону Чин дар саноати кӯҳкорӣ мутахассисону коргарон шаҳрвандони Тоҷикистон ҳисса ва саҳми асосиро ташкил медиҳанд. дар ин ҷода ташкили маркази таълимии касби саноати Тоҷикистону Чин бо ташаббуси донишкадии Конфутсий дар назди донишкадии кӯҳию металлургии Тоҷикистон самара медиҳад ки ба омода намудани мутахассисони соҳаи кӯҳию металлургӣ ва саноатикунонӣ бо роҳи омӯзиши забони чинӣ ва омӯзондани мутахассисони ҷавон ба ихтисосҳои саноати кӯҳкорӣ саҳмгузорӣ менамояд. дар доираи ҳамкориҳо оид ба тайёр намудани мутахассисон аз ҳисоби донишҷӯёни болоёфқати донишкадии кӯҳию металлургии Тоҷикистон 30 нафар барои омӯзиши амиқи технологияи ихтисосҳои кӯҳкорӣ бо донистани забони чинӣ ба донишкадии касби техникӣ захира ва муҳити зисти Ланчоуи ҷумҳурии халқии Чин фиристода мешаванд. ба ин муносибат дар донишкадии Конфутсий донишкадии кӯҳию металлургии Тоҷикистон дар шаҳри Бӯстон маросими имзои созишнома оид ба тайёр кардани мутахассисони забони чинӣ бо маҳорати касбӣ ва супоридани иҷозатномаи байналмилалӣ доир гардид. масъулини мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии маҳаллӣ, донишкадии кӯҳии металлургии Тоҷикистон, донишкадии Конфутсий, корхонаи муштараки Зарафшон ва донишҷӯён ба таври ҳузурӣ ва роҳбарони вилояти Гансу, донишкадии касби техникӣ, захираҳо ва муҳити зисти Ланчжоуи Чин ба таври онлайн дар ин чорабинии роҳандозии омода намудани соҳиби ихтисосҳо иштирок намуда зикр сохтанд ки чунин ҳамкориҳо омили густариши дӯстию ҳамкорӣ ва татбиқи амалии ӯҳдадориҳо оид ба тайёр намудани соҳиби ихтисосҳои донандаи забони чинӣ ва технологияи пешрафтаи соҳаи кӯҳкорӣ мебошад. ба имзо расонидани созишнома байни донишкадаи кӯҳию металлургии Тоҷикистон ва СП Зарафшон гузаронда истодаем ки ин метавонад дар ояндаи наздик дар тайёр намудани кадрҳои баландихтисоси донандагони забони чинӣ саҳми босазои худро гузорад. мо аллакай 13 нафар хатмкунандагон ва донишҷӯёнро ба ҷумҳурии мардуми Чин фиристодем то ки онҳо дар зинаҳои то 7 балаи донандагони забони чинӣ таҷриба омӯзанд ва омада дар оянда
در заводу фабрикаҳои муштараки тоҷикистону чин хизмат намоянд. ҳамаи хароҷоти таҳсил ва масъалаҳои вобаста ба таҳсил аз ҷониби корхона пардохт карда мешавад. мо аз тарафи корхонаи муштараки зарафшон ба муддати 1 сол забони чиниро аз худ мекунем. Инчунин дар бораи соҳаи худ низ мутахассиси соҳиб тахассус мешавем ки дар саноаткунонии босуруди кишвар саҳми худро мегузорем. ҳамчунин аз ҷониби маркази истеъдодҳои соҳаи металлургияи рангаи ҷумҳурии халқи чин ва маркази таълимии касби саноатии тоҷикистону чин барои қабули мутахассисон иҷозатномаи байналмилалӣ супорида шуд. Марказ дорои ҳуқуқи додани шаҳодатномаи дараҷаи тахассуси касбӣ ба як қатор ихтисосҳои саноати кӯҳкорӣ ва металлургия гардид, ки ин мутахассисон қодиранд саноати кӯҳии металлургиро бо технологияҳои пешрафта рушд диҳанд. шумораи умумии хатмкунандагони донишгоҳи давлатии Данғара дар соли таҳсили ҷорӣ 1890 нафарро ташкил медиҳад. Ба хотири таъмин намудани хатмкунандагони ин муассисаи олӣ бо ҷойи кор ҳайати омӯзгорону хатмкунандагон ва корфармоён машварат карданд. гузориши ҳамкоронамон доир ба ин мавзӯъ. дар доираи иҷрои дастурҳои вазифавӣ бо мақсади баҳодиҳӣ ба ҳолати таъминоти хатмкунандагон бо ҷойҳои корӣ дар бозори озоди меҳнат ва талаботи корфармояндагон нисбати кадрҳо дар кафедраҳои тахассусии донишгоҳи давлатии Данғара мисоли мудаввари омодагии касби тахассусии донишҷӯёну хатмкунандагон зимни фаъолият дар бозори озоди меҳнат таҳти мароми аз мизи донишҷӯӣ то мизи роҳбарӣ доир карда шуд. ҳадафи асосии ташкил намудани ин чорабинӣ пеш аз ҳама шинос намудани донишҷӯён, яъне ки мутахассисони оянда бо талаботи бозори меҳнат, талаботи корфармояндагон ва инчунин шинос намудани намояндагони корфармояндагон бо сифати омодасозии кадрҳо мебошад. мо мақсад гузоштем ки талаботи корфармояндагонро ба барномаҳои таълимӣ мувофиқ созем. дар соли таҳсили 2021-2022 аз рӯи 60 ихтисос донишҷӯён таҳсилоти розона ва аз рӯи 15 ихтисос таҳсилоти фосилавиро хатм мекунанд. факултети муҳандисӣ ва технологияҳои муосири истеҳсолии донишгоҳ дар омода намудани мутахассисони замони имрӯз мавқеи муҳим дошта, асосан мутахассисонро дар соҳаи саноат тайёр менамоянд. факултети мазкурро 200 нафар донишҷӯён аз рӯи 10 ихтисос хатм менамоянд. дар ҳамоиши имрӯза масъулин аз якчанд ташкилоту муассиса аз ҷумла намояндагон аз маҷмӯаи истеҳсолии ҷунтаи Данғара синсилу текстил, минтақаи озоди иқтисодии ноҳияи Данғара, нерӯгоҳи барқи обии Бойғозӣ ва дигар корхонаҳои саноатии ноҳия иштирок намуда бо хатмкунандагон суҳбатҳои судманд намуданд. аз ҳисоби хатмкунандагони ихтисоси соҳаи насоҷӣ ва дузандагие ки дар назди факултет таҳсил менамоянд зиёда аз 50 нафар донишҷӯён бо дар як вақт дар ҷои кор таъмин гарда айни ҳол ба фаъолияти корӣ низ машғул мебошанд. мувофиқи нақшаву талаботи корфармояндагон минтақаи озоди иқтисодии Данғара барои хатмкунандагон 375 ҷойҳои корӣ бо маоши на камтар аз 1500 сомонӣ. инчунин аз моҳи сентябр 150 нафар донандагони системаи компютерӣ ва технологияи муосири иттилоотиро ба корҳои доимӣ ва мавсимӣ бо маоши зиёда аз 1000 сомонӣ қабул мекунанд. намояндагони маҷмӯаи истеҳсолии ҷунтаи Данғара синсилу текстил хатмкунандагони ҳама ихтисосҳои донишгоҳро бо фарогирии маоши хуб ба кор ҷалб намуданд. ба ҳамин тартиб нерӯгоҳҳои барқи обии минтақа, корхонаҳои соҳаи геология ва нафту газ, озмоишгоҳи озуқавории ноҳияи Данғара, агентии тоҷикстандарти ноҳия, корхонаи шири Данғара, озмоишгоҳҳои бойторӣ, корхонаҳои паррандапарварӣ ва дигар корхонаҳо ба хатмкунандагони донишгоҳи давлатии Данғара ҷойҳои корӣ пешниҳод намуданд. ҳамчунин ҳамаи муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ноҳияи Данғара омодаи қабули хатмкунандагони ихтисосҳои омӯзгорӣ мебошанд ва барои онҳо шароити мусоиди кору зиндагӣ ва маоши хубро муҳайё месозанд. бисёр муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ноҳия ва вилояти Хатлон дархост намуданд ва хоҳиш карданд ки хаткунандагонро вобаста барои ихтисос ба онҳо барои ҷойи кор мо фиристонем, яъне ки онҳо омода ҳастанд ки кадрҳои моро бо кор таъмин кунанд. хатмкунандагони ихтисосҳои шабакаи телекоммуникатсионӣ, низоми алоқаи радио, радиошунавонӣ ва телевизион, забоншиносӣ ва технологияҳои нави иттилоотӣ дар назди намояндагони корфармояндагон худро хуб муаррифӣ намуда, баъзе нафарон аллакай ҷойҳои кории худро интихоб намуданд. омодагии касби тахассусии донишҷӯёну хатмкунандагон зимни фаъолият дар бозори озоди меҳнат таҳти мароми аз мизи донишҷӯӣ то мизи роҳбарӣ дар 31 кафедраи тахассусии 12 факултети донишгоҳ мувофиқи ҷадвали
тасдиқ гардида дар синфхонаҳои калони муҷаҳҳаз тӯли як ҳафта идома ёфта, раёсати донишгоҳи давлатии Данғара ва намояндагони корфармояндагон ба натиҷаҳои назаррас ноил гардиданд. Салоҳиддин Неъматов, Завхибек Файзуллоев барои барномаи иттилоъоти ахбор аз ноҳияи Данғара. мавзӯи дигар, бунёдкорию созандагӣ дар ноҳияи Нуробод вусъат дода мешавад. Кохи фарҳанги шаҳраки дар банди ноҳияи Нуробод барои 500 ҷои нишаст пешбинӣ шуда, корҳои сохтмонӣ айни замон дар ошёнаи сеюми бино анҷом дода мешавад. гузориши Эдигули Маҳмуд аз ноҳияи Нуробод. сохтмони кохи фарҳанги ноҳияи Нуробод аслан дар раванди барномаи кӯчонидани биноҳои маъмурии ташкилоту идораҳо аз минтақаи зеробшавандаи нерӯгоҳи барқии обии Роғун ба маркази навбунёди шаҳраки Дарбанд марҳила ба марҳила бунёд шуда истодааст. корҳои сохтмонӣ аз соли 2009 оғоз гардида ҳамасола аз ҳисоби Вазорати фарҳанги ҷумҳурӣ аз 500 000 то 1 миллион сомонӣ маблағ ҷудо шуда бинокорони корхонаи Пӯлод вобаста ба он корҳои сохтмониро анҷом медиҳанд. аз ҷумла соли равон барои идомаи корҳои сохтмонӣ дар бинои кохи фарҳанги ноҳияи Нуробод 1 миллион 100 000 сомонӣ маблағ пешбинӣ шудааст. аз рӯи лоиҳаи меъморӣ бинои кохи фарҳанги шаҳраки Дарбанд аз 3 ошона барои 500 ҷои нишаст пешбинӣ шуда дохили бино аз саҳна ва толори тамошобин, музей, пункти тиббӣ, кабинетҳои корӣ, китобхона, толори хониш, меҳмонхона, синфи инкишофи истеъдоди кӯдакон ва дигар ҳуҷраҳои корӣ иборат мебошад. бо анҷоми корҳои сохтмонӣ барои кормандони соҳаи фарҳанг дар бинои нави замонавӣ тамоми шароитҳои корӣ муҳайё мегардад то ҳунармандон дар ташвиқу тарғиби санъати миллӣ ва баргузории чорабиниҳои сатҳи ноҳиявӣ ва минтақавӣ саҳми арзандаи худро гузоранд. аммо барои анҷоми корҳои сохтмонии кохи фарҳанг маблағи зиёде зарур аст то ин бинои боҳашамати замонавӣ пурра ба истифода дода шавад. зеро дар муддати қариб 12 соли сипарӣ шуда бо маблағҳои ҷудошудаи Вазорати фарҳанги ҷумҳурӣ бинокорон деворҳои сеошонаи иншоотро бардошта соли ҷорӣ корҳои сохтмонӣ дар ошонаи сеюм ба насби як қисмати таҷҳизотҳои оҳанин инчунин пӯшонидани боми биноро анҷом дода истоданд. ба гуфти масъулини иншоот барои иҷрои корҳои боқимонда аз қабили насби дарутиреза, хатҳои барқ, корҳои ободонии гирду атрофи бино ва таҷҳизоти толору ҳуҷраҳои корӣ Вазорати фарҳангро зарур аст ки 10 миллион сомонӣ харҷ намояд то бинои кохи фарҳанг дар қатори дигар иншооти бунёдшавандаи ноҳияи Нуробод ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон пурра ба истифода дода шавад. Идигули Маҳмуд, Додарҷони Мирзозода барои барномаи ахбор аз ноҳияи Нуробод. дар ноҳияи Балҷувон бо ибтикори бахши кор бо ҷавонон ва варзиш бо ҷалби омӯзгорони соҳибтаҷриба наврасону ҷавонон ба омӯзиши забонҳои хориҷӣ, машғулиятҳои иловагӣ, ҳунари дузандагӣ ва қаннодӣ ҷалб гардида бо ин мақсад дар бинои маркази ҷавонони ноҳия аз шароити фароҳамшуда мақсаднок истифода менамоянд. идомаи мавзӯъ дар гузориши Саидҷафари Маҳмадалӣ ва Хуршеди Нодирхон. дар асоси татбиқи сиёсати давлатии ҷавонон дар ноҳияи Балҷувон барои дастгирии ҷавонони лаёқатманд иштироки фаъолонаи онҳо дар корҳои ҷамъиятӣ ба ҳунаромӯзӣ фаро гирифтани ҷавондухтарон ва дар рӯяи ватандӯстӣ ҳисси ифтихори миллӣ ба камол расонидани наврасон аз ҷониби бахши кор бо ҷавонон ва варзиши ноҳия нақша чорабиниҳои мушаххас таҳия гардида имрӯзҳо дар назди маркази ҷавонони ноҳия бо ҷалби омӯзгорони соҳибтаҷриба ҷавонписарон ҷавондухтарон ба омӯзиши забонҳои хориҷӣ, дузандагӣ, қаннодӣ ва машғулиятҳои иловагӣ ҷалб гардиданд. бахшҳои дузандагӣ, пазандагӣ, бахши забономӯзӣ, бахши омӯзиши компютер ва гӯшаи волонтёрӣ фаъолият дорад ки ҳамарӯза ҷавонони ноҳияи Балҷувон метавонанд аз истифода аз технологияҳои наву муосир донишу малакаи хешро зиёд намоянд.
در نزد مرکز جوانان نویا کتابخانه نیز تأسیس داده شده است که در آن نامگوی زیاد کتاب‌های علمی، بدیعی، صحوی و ادبیات‌ها با زبان خارجی گرد آورده شدند. در بینای مذکور در برابر متخصصان بخش کار با جوانان و ورزش، مؤسسه دولتی مرکز جوانان و فیلیال اتفاق جوانان تاجیکستان در ناحیه بلجوان نیز فعالیت دارند که آنها همکاری خویش را با جوانان و مؤسسه‌های تعلیمی ناحیه به طور همیشگی به راه ماندند. مدت یک سال می‌شود که ما در این مرکز با آموزش زبان‌های خارجی مشغول هستیم و در این مرکز همه شرایط‌ها برای آموزش زبان خارجی مهیا میباشد. بعد ختم کورس‌های کوتاه مدت دوزندگی و قنادی از طرف بخش کار با جوانان و ورزش ناحیه و بیش از 20 نفر جوان دختران شهادتنامه تقدیم کرده شد. ما می‌نداری خود را به حکومت جمهوری تاجیکستان می‌رسانیم که در اینجا به ما چنین شرایط‌ها مهیا نمودند. در این مرکز دوزندگی و دیگر هنرها را می‌آموزیم. آموزش زبان‌های خارجی از جمله روسی و انگلیسی نیز در مرکز جوانان ناحیه در سطح ضروری به راه مانده شده است. ما در این مرکز به جوانان زبان روسی و انگلیسی آموزانیده ایستاده‌ایم. جوانان باشد بیرون از درس زبان‌های خارجی را از خود می‌کنند. در دایره تطبیق سیاست اجتماعی حکومت جمهوری تاجیکستان و توجه همیشگی نسبت به جوانان طبق نقشه چهاربینی بخش کار با جوانان و ورزش وابسته به سمت فعالیت در هر یک بخش و ساحه با متخصصان جوان نیز ملاقات و واخوری‌ها انجام داده می‌شود. در ادامه از این تدبیر این نوبت با جلب کارمندان مقامات حفظ حقوق ناحیه در موضوع حفظ دستاوردهای استقلالیت، سهم جوانان در رشد جامعه، پیشگیری جنایتکاری و تروریسم و اکستریمیسم با اشتراک دایره زیاد جوانان خوانش سیاسی تشکیل کرده شد که در این چهاربینی حاضرین اید به سیاست حکومت جمهوری تاجیکستان نسبت به جوانان، دستگیری دولتی آنها، فراهم آوردن شرایط مناسب تحصیل در مؤسسه‌های تعلیمی و دانشگاه و دانشکده‌های عالی و در جواب به این غمخواری همچون قشر فعال و آینده‌ساز جامعه سهم گذاشتن جوانان در آبادی و پیشرفت کشور برآمد کرده ابراز داشتند که جوانان باید دوام دهنده کار و پیکار فرزندان فرزانه ملت باشند. بیننده‌های عزیز گرامی، این بود نشر مفصل برنامه اطلاعاتی اخبار. با شما زندگی آباد و آسایش را تمنا می‌کنیم. سلامت باشید.